аудиокитоб дар Азия Плюс. қироаткунанда Субҳон Ҷалилов. Антон Павлович Чехов. Душманҳо. ҳикоя. идома. садои Абогин аз ҳаяҷон меларзид. аз суханҳояш дида ларзишу лаҳни гуфтораш мутмаинтар буданд. самимӣ буд, аммо аҷиб ки ҳарфу суханаш аз дил беруну берух буд ва бетобу табу нобаҷо гӯё фазои хонаи доктору низ занеро ки дар куҷои мурдан дошт тавҳин мекард. ӯ худ инро пай бурд ва аз бими он ки мисли ин гуфтори ночаспаш набарояд, саъи тамом кард ки нармтар овоз барорад, то ба ҷои суханҳояш ҳадди ақал садоқати лаҳни гуфтораш муҷиби эътиқод шавад. маъмулан сухан ҳар андоза зебову санҷида бошад ҳам танҳо ба афроди беғам таъсир мерасонад ва онҳоеро ки хушҳоланд ё ғамгин на ҳамеша қонеъ мекунад. аз ин рӯ аксар вақт сукут авлотар аст ва ҳар каломи ифодагари хушнудӣ ё ғусса вақте ошиқон хомӯшанд ҳамдигарро беҳтар дарк мекунанд ва суханронии гарму пуршӯри сари гур танҳо бегонагонро муассир кард. барои ҳамсару фарзандони шахси фавтида сарду ночиз аст. Кириллов истода ва хомӯш буд. вақте Абогин боз аз боби пешаи баланди пизишкӣ, пиромони фидокорӣ ва амсоли инҳо чанд сухан овард, доктор маҳзунона пурсид: роҳ дур аст? 14-15 километр. аспҳои хубе дорам, доктор. қавл медиҳам ки то 1 соат шуморо мебараму меорам. муддати 1 соат. суханҳои охири мард бештар ба доктор таъсир гузошт, то аз таъкидҳои ӯ дар боби инсоният ё пешаи пизишкӣ муддате андешиду оҳ кашид ва гуфт: хуб, меравем. ӯ бо суръату қадамҳои қотеъ ба ҳуҷрааш рафту пас аз фурсате дар тан болопӯши дарози фарангӣ баргашт. Абогин шодмон дар атрофи ӯ парвона шуда кӯмакаш кард то палтояшро пӯшад ва ҳарду аз хона берун рафтанд. рӯи ҳавлӣ агарчи торик, вале равшантар аз даҳлиз буд. дар ин торикӣ қомати баланду хамидаи доктор бо он риши дарози борику бинии уқобияш ба хубӣ менамуд. ба ҷуз чеҳраи рангпаридаи Абогин, акнун калаи бузургу кӯлоҳи кӯчаки донишҷӯияш ки аранги фарқи сарашро мепӯшонд дида мешуд. шоли гарданаш фақат аз пеш сафедӣ мекард. аз пушт онро мӯйҳои дарозаш пинҳон медоштанд. боварам кунед ки ин олиҳиматии шумо дар хури ҳар гуна ситоҳиш аст. ғурунгид, Абогин, ки докторро ба ароба мешинон. мо ба зудӣ мерасем. азизам Лука, то метавонӣ зудтар бирав, илтимос. аробакаш бо суръат мерафт. нахуст қадори сохтмонҳои бенур ки дар имтидоди ҳаёти бемористон буданд тӯл кашид. ҳама ҷо торик буд. фақат дар интиҳои ҳавлӣ аз кадом як тиреза миёни ҷиғбаст нури дурахшоне меомад. 3 тирезаи табақаи болои хонаи канори он аз ҳавои атроф ҳам тиратар буд. сипас ароба сар ба торикиҳои ғализ зад. он ҷо бӯи рутубати замбуруғ медод ва ширшири дарахтон ба гӯш мерасид. зоҳҳо аз садои чархҳо бедор гашта дар байни баргҳо ба ҷунбиш омаданду садои пуристиробу ғамангез сар доданд. гӯё медонистанд ки докторро писар мурдаву Абогинро ҳамсар бемор аст. сипас дарахтони тоқаву бутазор пайдо шуд. ҳавзе ки дар он сояҳои сиёҳи бузурге орамида буданд ба тирагӣ дурахшид ва ароба бар дашти ҳамвор метохт. садои зоғҳо акнун аз пушти сар, аз дуриҳо ба кундӣ шунида мешуд ва пас аз фурсате комилан гум шуд. Кириллов ва Абогин тақрибан дар саросари роҳ сокит буданд. фақат як бор Абогин оҳи амиқе кашиду зери лаб гуфт: басо азиятбор аст. вақте ҷони ёрони наздики худро дар хатар мебинӣ, беш аз ҳама дӯсташон медорӣ. ҳангоми ароба оромона аз дарьё мегузашт, Кириллов гӯё аз хурӯши он тарсида бошад, ногаҳон такон хурду аз ҷо ҷунбид. гӯш кунед, ман рухсат мехоҳам, гуфт андокинона. бад меоям, фақат амин ки бояд пизишкиёрро пеши занам фиристам, охир танҳосту. Абогин сокит буд. ароба ки дака мехурду ба сангҳо бармехӯрд, аз соҳили рег рад шуду роҳашро идома дод. Кириллов аз андӯҳ бесаранҷом шуду ба атроф нигарист. дар ақиб аз партави хираи ситорагон роҳ намудор буд.
ва бедҳои канораи соҳил дар торикӣ фурӯ мерафтанд. аз самти рост дашт доман кашида буд, ҳамчу осмон ҳамвору бекарон. дар дуриҳову ҳарҷои он эҳтимолан дар ботлоқҳои торфдор нурҳои заифе медурахшиданд. дар тарафи чап мувозӣ бо ҷодда теппае пӯшида аз буттаҳои марғула қарор дошт ва бар фарози он ҳилоли бузург истода буд, сурхгун, камобеш туманолуд ва дар иҳотаи абрпораҳо, ки гӯё онро аз 4 су менигаристанду посбонӣ мекарданд, ки мабодо нопадид шавад. дар ҳама ҷои табиат як навъ наумедиву дарде ҳис мешуд. замин монанди зани табоҳкоре, ки ба танҳоӣ дар ҳуҷраи торике нишинаду бикӯшад, ки аз гузаштаи худ наандешад, бо хотираҳои баҳору тобистон заҷр мекашид ва фориғболона зимистони ногузирро интизор буд. ҳар ҷо ки нангарӣ, табиат як чоҳи торику беинтиҳову сардеро мемонад, ки аз он на Кирилловро, на Абогину, на ҳилоли бузурги сурхро илоҷи берунрафт набуд. ароба ҳар қадар ба мақсад наздик мешуд, сабри Абогин ҳамон андоза ба сар меомад. ӯ беқарорӣ мекард, аз ҷо меҷаст, аз рӯи шонаҳои аробааш ба пеш менишаст ва ниҳоят вақте ароба дар назди пиллаҳои боз истод, ки аз пардаи роҳи катони зебое соя дошт, Абогин ба тирезаҳои чароғони ошёнаи дуюм нигарист. садои ларзиши шадидан нафаскашиданҳояш шунида мешуд. агар ҳодисае пеш ояд, ман наметавонам таҳаммул кунам, гуфту. вақте бо доктор бадаҳлиз медаромаду аз ҳаяҷон кафҳои дасташро ба ҳам месоид, вале садое намеомад. ҳатман оромист ҳанӯз. гӯш ба ин хомӯшӣ дода афзуду. дардаҳлиз на ошарфе ва на шарфаи пое шунида мешуд ва новобаста аз чароғҳои равшани хона гӯё касе бедор набуд. акнун доктору Абогин, ки то ин лаҳза дар торикиҳо буданд, метавонистанд ҳамдигарро дурусттар бубинанд. доктор баландболо буду хамида пушт, либосашро сарсарӣ пӯшида ва бадқавора буд. дар лабони чун зангиён кулуфти ӯ, бинию қобиву нигоҳи беҳолу беэътинояш чизе аз ногувории шадид, бешафқатию хашанӣ менамуд. мӯйҳои парешону шақиқаҳои фурурафтаи ӯ, сафедиҳои бар маҳалли риши дарози борикаш, ки аз миёни он манаҳашро менамоёнд, ранги паридаву афсурда, ҳаракоти ношоисту лоқайдонаи ӯ, хулоса ҷумла дилсардию бадбахтияш, тамоми муҳтоҷии тоқатфарсои ӯро, аз рӯзгору куфтагиашро аз зиндагиву одамон муҷассам месохт. ба андоми берӯҳи ӯ назар андохта, бовари кас намеомад, ки ин мард зан дорад ва метавонад бар марги бачааш бигиряд. Абогин дигар буд. тануманд, малламӯю муваққар, каллакалону дурустчеҳра, аммо бо симои малеҳ, ба тан либоси зебои дар хури рӯз дошт. дар андоми ӯ, дар болопӯши фарангиаш, ки аксар тукмаҳояш андохтагӣ буд, дар мӯйҳои то пушти гардан дарозу ваҷоҳаташ кадом як наҷобату шуҷоате менамуд. вақте роҳ мерафт, сарашро боло мегирифту сандуқи синаашро пеш медамонд. бо лаҳни начандон баланд, аммо гуворо гап мезад ва дар карду кирдораш, ки чӣ гуна шоли гарданашро боз карду мӯи сарашро мураттаб намуд, зарофати чусту як андоза занона дида мешуд. ҳатто паридагии ранги чеҳраву тарси бачагонааш дар ин дам, ки либос мекашиду ба боло ҷониби пиллаҳо менигарист, ба қадду басти ӯ намекост ва он ризоияти хотир, саломати комилу эътимод ба нафси саршор дар вуҷудашро ҳам латма намезад. касе ҳамин ҷоҳо нест, садое ба гӯш намерасад, гуфт ӯ, ки аз зинаҳо боло мебаромад. на ҳангомаву на валвала, худоро шукр. ӯ докторро аз daҳлиз ба золи бузурге бадрақа кард, ки он ҷо як рояли калон сиёҳӣ мекарду қандиле бо ҷилди сафед пӯшида шуда буд. ҳар ду аз он ҷо ба утоқи пазироии кӯчаку зебое гузаштанд, ки аз нури нимторики гулобӣ шодоб буд. як лаҳза, доктор, шумо лутфан ин ҷо нишинед, гуфт Абогин, ва ман ҳоло як мебинаму огоҳашон мекунам. Кириллов танҳо монд. таҷаммули ин утоқи пазироӣ, равшании андаку гуворояш
ва ҳатто ҳузураш дар хонаи бегонаву каси ноошно ки саргузашти пурмоҷароеро мемонд зоҳиран таъсире ба ӯ нагузошт. ба курсие нишаст ва ба дастҳои аз карболка сӯхтааш нигарист. танҳо ба абажури сурхгуну равшан ва қоби ғиҷак сарсарӣ назар андохт ва низ ба гӯшаи чашм ба соати он сӯи утоқ ки садои тиктикаш ба гӯш меомад нигарист ва хусаи гургеро дид ки чун Абогин бо ризояти хотиру саломатии комил менамуд. муҳит ором буд. дар куҷоҳои дурдаст аз ҳуҷраҳои муҷовир садои оо гуфтани касе баланд шуд. дари шишагӣ эҳтимол дари ҷевоне ба ҳам зад ва боз оромӣ. Кириллов бо рад шудани 5 дақиқа дигар ба дастонаш нигоҳ накард ва сар бардошту ба даре ки Абогин аз он нопадид шуда буд нигарист. дар остонаи ин дар Абогин меистод, вале на оне буд ки берун рафта буд. ризояти хотиру зарофати латифаш дигар дида намешуд. чеҳраи ӯ, дастҳо ва аъзои баданаш аз ваҳшат ё аз дарди ҷисмонии азиятбори афкор гашта буданд. бинӣ, лабҳо, мӯйлабу ҷумла тарҳи рӯяш меларзиданд ва гӯё мехостанд аз чеҳрааш ҷудо шаванд. аммо чашмҳояш гӯё аз дард хандон буд. Абогин сангину сутур гом ниҳода миёнаи ҳуҷра омад. қоматашро хам кард, нолиду муштҳояшро ларзонд. сомиёни азиз, шумо пораеро аз ҳикояи Антон Павлович Чехов бо номи «Душманҳо» дар тарҷумаи Обиди Шакурзода шунидед. давоми ҳикоя дар гуфтори дигар садо медиҳад. аудиокитоб дар Азия Плюс. қироаткунанда Субҳон Ҷалилов.